духтаре ки хондагӣ бошад, маълумот дошта бошад. ай духтаре ки нохонда бошад, бояд қалингиш баландтар бошад. ин қалинги бояд баландтар бошад, ба хотире ки мо на танҳо як зан мегирем, бин балки як мисол бигем ки як маълима хона мебарем, як ёрдамчӣ барои хидмат мебарем ки дар зиндагӣ, дар тарбияи фарзандо бениҳояти кӯмак мекунад. дар давраи ҳазрати умар як зан ба номи сафо буд, духтари ҳазрати абдулло буд. дар давраи ҳазрати умар ҳамин кас бубинед ки раиси бозор буд. дар давраи ҳазрати умар инами Валентина Терешкова мегем, хоб 71 нафар паридагай, аз амино 4 нафар занака. якташ нами рус Валентина Терешкова ки дар 26 солагӣ паридагай. дунболи илм буд. як сарвазир дошт ами Англия ба номи Тереза Мей. ин сарвазир буд, як давлата идора мекард. дар Германия Ангела Меркел буд. бин дар Покистон Беназир Буҳутто буд. ина ҳозир бигем ҳатто Европара инами Урсула фон аст ки як занак. уна ҳамура бин занай идора кардиса хондааст.